Я бародар дар ғарибия гуфт: «Акам, телефони 700 сима, 800 сима, 900 сима камера, ки барои бачама». Ина, бародар, Samsung Galaxy ACS, ACS, отпечаток экран дай, ACS, нархаш 850 сомон ACS. Наиш Tcell 128 гигай, нархаш 750 сомон. 128 гига 750 сомон. Ҷаш кам тачения нохун шикастагиай, 750 сом, 128 гигай. Наиш Galaxy S9, Galaxy S9, нархаш 1500 сомон. Наиш Honor U6, нархаш 650 сомон. Наиш Galaxy A5 400 сомон, A5. Ина, бардоро, тамошо кунед. Ай нарх нави телефоно, бардоро, бохабар шена. Неш Tecno ай, Tecno Xplay чия, короче, модели навай, 1200 сомай. Ди камераи калон калон, вспышка, коробка, 64 га, отпечатки дора, 64 га, 1200 сомон. Ина, бардоро, чӣ телефон дар кора, бардоро, дар комментария бинависед, гуфтаги шуморо ма дар канал фурметем. Ина, марҳамат, не Redmi Note 10, 128 оперативный 8, 1500 сомон, 128 оперативный 8. Ина, бардоро, тамошо кунед, марҳамат. Неш S22 Ultra, дуюм сортай, сортои зур, 1300 сомонай, доставка бепула. Бардоро, тамошо кунед. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон. Ина айфон овардагим, 80 айфон овардагим, 40 таш мондаги, S21, S22, S23, любой телефонро, бардоро, дорем. Ай мардум Тикток бениҳоят миннатдорам, ки қамара дастгир мекунам, дар раҳмат. Бардоро, чӣ гуфтанем? Дар Ютуб, дар Ютуб барфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед. Дар Ютуб барфои тоҷикӣ телефон тиҷа, Ютуб нам, бардоро, канал дорум. Марҳамат, номерои мо 97 89 18 18. Кадомтон мақсад мехарем, доставка любой ҷо бепулай. Кадоми, бардоро, алиш кардане, алишида ай пеш гап мезанам. Алишида семечкачоқо занг назанед, алишида ай пеш гап мезанем, бардоро. Ина, марҳамат, тамошо кунед, любой хел телефонро дорем.